ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, фирма, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат, сурат маълумотша дар WhatsApp имои мо роя кунед. мо дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст Lexus RX ва Toyota Corolla, Camry, Vectra, хетчбек, сидан, астраҷи ва дигар намуд мошинои советски ҳам ҳастанд ки ҳамашон баҳри шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 172 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. хоҳиш мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунем ва навора падлисаш кунем. марамат рафтем, то охир тамошо кунем. Яке мошини фурӯшии имрӯза ҳастад дӯстон, Toyota Camry ҳастад ки SK американка, соли бароишаш 2011 солае ки сӯзишвораш бензини холӣ. Объёми мотор 2.5 литра, коробка автомата, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. кузов тоза, хадавои кадаги коробка беҳтарин, монитор, хоб 4 баллон, кондиционер, мошинча ушин сайстани беҳтарин мегӯяд, мошини кам гаштага ва мошини шаҳрия. ягон камбудӣ надорад. Лекин нашуд ҳуҷҷатош ягон чизе гуфтагӣ нест. Галауни диска, баллон, салон, кондиционер, электропакет, хадавои ҳамаш кадагия. кузов мегӯяд беҳтарин. дастрошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 128 кадоме ки мехарад арзонтарам мешавад. номери транзит мошин бошад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. хоб, ин ҳамин рақамҳошон мегафон аст, позитсияни кор мекунад, кадоме ки мошинхари конкрет бошад, занг задан бо савдо ва муомилаи хуба мекунанд. қай мошин галауни берасода мега мошиное ки мисол хеле чихе гум ай дигар мошинои амихе Camry хела фарқият дора мега соҳибшон. омада аз пеш бинед. баробар азиз, бештар маълумот аз рақамҳошон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, мошинҳои майда, мошинои боркаш, хона, замин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, мо рекламада мегузорем. барои сурат маълумотша роя кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Lexus RX аст ки американка, соли бароишаш 2006 солае ки сӯзишвориш бензини холия. объёми мотор 3.3 литра, коробка автомата, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд тоза кара мегӯяд, коробка автомат. Lexus RX ҳамаҷош мегӯяд беҳтарин ҳолат американка. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, тонировка мегӯяд 50% срок дорад, хадавои кадаги мотор беҳтарин, коробка 100% ҳама чи опшн дорад. мошин мегӯяд ягон расход надорад, салон кожни, радной краска сиёҳ опшн, тонировка ҳуҷҷат, баллон нав, ҳамаш опшн кадагия. такҷа мегӯяд хадавоишам кадагия. хай мошин чӣ хел тоза кай дар навор маълум ай. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 105000 сомонӣ, бо арзонам мешавад. 105000 сомонӣ нархша модиям ки бо ҳамира арзонтар мекунанд. хоб, ин ҳамин рақамҳошо 918 аст, позитсияни кор мекунад, кадоме ки мошинхари аниқ бошад, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша мегиранд. илтимос мекунад бисёри баъд арзона мешавад. одамоне ки намехарад беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. барои одамони мошинхар мегӯяд тамос гирад, ягон сум муомила мекунем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед, зарем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо падлисаш кунед. агар имконият бошад программа VPN скачат карда баъд навори моро тамошо кунед, хеле кори хуб мешӣ. се мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra аст ки светои сав, соли бароишаш 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахадуай. мошинча мегӯяд тенҷ бада, яксола ҳуҷҷатош ҳастай, газу бензин кор мекунад, салоншам тозай, 4 диска, хай опшн мошинча нахаду. хоб, дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 21000 сомонӣ, бо ҳамира мегӯяд савдо мешавад ва мошин бошад, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ҳастай. кадоме ки мошинхара мегӯяд Ваҳдат мегӯяд, мошин дар хона омада аз пеш бинад. хоб, ин ҳамин рақамҳошон аст, мегафон кор мекунад, кадоме ки Opel Vectra мехарад, мисол нархшам арзон аст ва сайсияншам хубай. 94 солам бошад, сайсиянш хуба 21000 сомонӣ нархи қимати нархш, яъне соз аст. хай бо рафта аз пеш бинед ва савдо када гиред. дӯстони азиз, фақат шумо дастгирӣ кунед, ҳамин лайкото назанед. мо дар хизмати шумо чӣ мошине ки мехоҳед дар комментария нависед, мо мошинаи шуморо мисол ҷудо када пешкаштон мекунем. шумо дар мо буду реклама бошад, роя кунед, рекламада мегузорем.
чоро мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд. дӯстон ҳастанд мошинои мусофиркаш ҳастанд ки Hyundai Starex Soветои сафед. соли барои 2002 соле ки сӯи фурӯш мегӯяд тоқа гази хӯлия объем мотор 3 литра коробка механика саистани мошин мегӯяд нахаду Hyundai Starex мегӯяд дар ҳолати корӣ қарор дорад. Электропакет, салон тоза, скаменкош ҳамаш нахадва. нашод ҳуҷҷатҳои мошин ва дигар чош ягон маълумотҳо гуфтагӣ нест. хай кадомтон ки мехарен бо қатишон маълумоти бештарша мегирем. нархаш мегӯяд арзона ва ҳамирам бо хай ягон сум арзона мекунанд. мошин дар шаҳри бохтар Қурғонтепа айни ҳол ва нархаш гуфтаста 28 бо арзона мешавад. 2002 соле ки бениҳоят нархаш арзон аст. хай рафта аз пеш бинед 28 нами рақамошо билайна кор мекунад. срочша мегӯяд пул дар кура. нашуд алиш кардан ягон чиз гуфтагӣ нест. хай метавонед ки ягон вариант дошта бошед пешниҳод кунед. дӯстони азиз навора то охираш тамошо кунед. мошинои боркаш дар кура, мошинои майда чӣ намуди мошине ки лозимае ба шумо дар комментария пурра кардан нависед. названиаи мошине ки чӣ намуди маркаи мошина мо ҳамора аз комментария хонда дар видеои оянда пешкаш мекунем. ҳамин видеонавора имконат ки бошад дар ҳамаи ҳамин сайтҳо агар дошта бошед падисаш кунед барои хубии мо ва барои хубии шумораҳо дар дастгиритон. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон панҷум мошини фурӯшӣ ятаги аст ки Daewoo Nexi аст ки соли барои 6 1996 бензин газ кор мекард. мотор 1.6 литр коробка механика саистани мошин мегӯяд нахадва. мошин радной краска 4 калпак 4 балонаи 60%. опшин мошинча хай ҳолати соза мегӯяд на зури зур на безеб ҳолати миёна средни хубае. дастроштан мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 10,000 сомонӣ бо ҳамирам ягон сом арзон мекунанд ва мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Клобда. одамоне ки наличи сумкати мегирад бо арзон мешава мегӯяд не ки алишам хай мешава мегӯяд метавонед пешниҳод кунед. азиз ҳам арзон мешавад ҳам алишам мешавад. варианти худтона пешниҳод кунед. мошин дар Клоб ва нархаш 10,000 сомонӣ рақамошон на дар поён ахираш 00 аст. кадомтон ки мехарен ё алиш мекунед марамат дигар маълумотча гирем. лайкора хоҳиш мекунем фаромӯш накунед навора полни худ падисаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон шашум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка соли барои 6 1994 аст ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотор 1.8 литр коробка механика саистани мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. мошин мегӯяд ҳуҷҷатҳои солона буд шудаги аст. 4 диска 4 та балонаи 80%. салон тоза. мошинча мегӯяд хай нахадвай беҳтарина не ки нархи ахироша дигар арзон намешавад. нархи ахиро мегӯяд 29500 сомонӣ. илтимос мегӯяд беҳуда занг назанем. то рӯзи 30 мегӯяд занг занем мегӯяд баъд аз 30 мегӯяд уже Москва мерафт як ҷо мерад дигар мошин мегӯяд савдо намешавад. то 30 агар савдо шид мегӯяд мефурӯшем нашид ай рӯзи 30 40 мегӯяд дигар усо нороҳат накунем мегӯяд соҳиб шум. мошин дар шаҳри душанбе 29500 сомонӣ нархи ахиронша хай мелистои прастои неки нахадва мегӯяд соҳиб шум. агар ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед фаҳмидан ё рақамошон аста мегафон кор мекунад дигар маълумотча гирем. фақат барои одамони харидор мегӯяд илтимос беҳуда нороҳат накунед ҳамихел соҳибшон навистанд марамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон мошини ҳафтум фурӯшӣ ВАЗ 2107 аст ки соли барои 6 2003 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.7 литр коробка механика саистани мошин мегӯяд нахадва. мошин хай соза мегӯяд соҳибшон ҳолати миёна мегӯяд документ дора мегӯяд не ки нагуфтиян чанд қай дигар 1 моҳ 2 моҳи дигар мегӯяд документ мондаги аст. хоб салошам боли мения ва радной краска сафед. хай мошинча маладёжни нархиш бениҳоят арзон. мумкин хай ягон меличовка кор дошта бошад. мошина мегӯяд нархша 7500 сомонӣ мегем. ягон кас агар хара мегӯяд наличи бо скидка мешавад. мошин дар шаҳри душанбе 7500 сомонӣ ва рақамошон мегафон аст. одамони харидор мегӯяд тамос гира ҳамихел соҳибшон ҳамихел гапора навистиянд. скидка арзона мешавад. айда дигар 07 арзон намебарам. кадомтон ки мехаред срочно занг занед ва қачон савдо кунед. лайкора фаромӯш накунед ва силкаи навора дар WhatsApp имо падисаш кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка серебристи ҳаштум мошини фурӯшӣ соли барои 6 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.8 литр коробка механика саистани мошин мегӯяд беҳтарин.
мошин баъдро объёмни аста ки намедонам ки объёмни буд ё ки объёмни кардаган опшин ҳозир мошин объёмние. мошин 4 дискавера машка 4 балонаи 70%, салон тоза, электропакет, радной краска, хел сервиси хадавой, лекин нашод пусидагӣ ва задагиш ягончи гуфтагӣ нестай. одамое ки наличи сумкати мегирад мега арзонтар метия мега срочно сумма накунай. мотор ҳамаҷош мегад беҳтарин ҳолатда. нархи мошина мегад 45 тама мегем бо кадоме ки агар наличи сумкати мегирад арзонтар мешавад. 45 та савдо дар назди капоти мошин. ва ин мошин бошад қарода дар шаҳри Исфара дар намҷа рақамошон аст TCL кор мекунад. мошин дар Исфара рафта аз пеш бинед ва арзон савдо мешавад. хоҳиш мекунем лайкро разани фаромӯш накунед ва силкаи навора подписаш кунед. агар дӯстони азиз шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии майда, мошинҳои калон, боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон фирма чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад роё кунед, мо фурӯшта мегузорем. дар имрӯза ранавор ҳалқа мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда.